дар байни гургон охирон будан беҳтар аст аз оне ки аввалин дар байни шағолҳо бошӣ. қавитарин суханҳо аз Чингизхон. Чингизхон асосгузор ва аввалин хони бузурги империяи Муғулистон ки қабилаҳои парокандаи муғул ва туркро муттаҳид кардааст, фармондае ки маъракаҳои истилои муғулҳоро дар Чин, Осиёи марказӣ, Қавқоз ва Аврупои шарқӣ ташкил карда буд. асосгузори бузургтарин империяи континенталӣ дар таърихи инсоният. кардани бошӣ, натарс. тарсидӣ, накун. кардӣ, пушаймон нашав. беҳтарин чиз дар ҳама гуна кор онро то ахир бурдан аст. агар ҷасади ман бимирад, бигзоред бимирад, аммо нагузоред ки кишвари ман бимирад. шумо метавонед ҳар калимаеро дар ҳар ҷой такрор кунед ки дар арзёбии он се хиратманд розӣ ҳастанд, вагарна шумо ба он такя кардан наметавонед. каломи худ ва сухани ҳар касро ба суханони хиратмандон муқоиса кунед. агар он ба онҳо мувофиқ бошад, пас гуфтан мумкин аст, дар ҳолати баръакс онро талаффуз кардан лозим нест. як фикр ва як эътимод дошта бошед, то ки ҳамеша муваффақ шавед ва умри дарозу хушбахтона ба даст оред. имконияти пирӯзӣ танҳо дар ҳамла аст. яке аз лаззатҳои сайёҳат ин имкони боздид аз шаҳрҳои нав ва шиносоӣ бо одамони нав аст. дар маю шароб ақл, фоида, далерӣ нест ва инчунин рафтори хуб ва хислати хуб вуҷуд надорад. дар кӯҳистон гумшударо дар қаъри дарё намекобанд. ёд гиред одамонро сарбаланд гардонданро ва ғурури онҳоро аблаҳ мегардонад. дар ин ҳолат онҳо аз шумо мешаванд.